тандурустӣ ҳамчун соҳаи муҳиму афзалиятнок дар сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми шоиста дошта, дар даврони соҳиби истиқлолӣ зери таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба пешравиҳои зиёду назаррас ноил гардидааст. давоми солҳои охир бо ташаббусу дастгириҳои роҳбарияти шаҳри Душанбе, сатҳи хизматрасониҳои тиббӣ дар муассисаҳои тандурустии пойтахти мамлакат низ беҳтару хубтар ва ҷавобгӯ ба талаботи ҷаҳони муосир шуда, масъалаи таъминоти муассисаҳои соҳа бо доруворию таҷҳизоти муосири ташхисию табобатӣ ва хизматрасонӣ роҳи ҳалли худро пайдо намудааст. дар тадбирҳои дастгирии соҳаи тандурустии шаҳри Душанбе, дар партави ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳибкорони ватандӯст низ саҳми муносиб гузошта, ҳама тадбирҳои шаҳрдории пойтахти мамлакатро дар ин самт ҷонибдорӣ менамоянд. аз ҷумла имрӯз бо ташаббуси фонди хайриявии Ситораи Файзбахш ба раёсати тандурустии шаҳри Душанбе 10 нақлиёти ёрии таъҷилии тиббӣ туҳфа карда шуд, ки намунае аз иқдомҳои шоистаи эҳсонкорӣ дар соҳаи тандурустии пойтахти мамлакат мебошад. нақлиётҳои ёрии таъҷилии тиббӣ бо таҷҳизоти соҳавии хизматрасонии аввалияи тиббӣ муҷаҳҳаз буда, аз ҷониби раёсати тандурустии шаҳри Душанбе мувофиқи эҳтиёҷот ба муассисаҳои тиббии пойтахт супорида мешаванд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тандурустиро яке аз соҳаҳои афзалиятнок шуморида ва ҳамавақт барои рушду нумӯи ин соҳа чораҳои заруриро андешида истодааст. ҳамасола дар соҳаи тандурустӣ маблағгузорӣ сол ба сол зиёд гардида истодааст. ин аст ки имрӯз бо дастгириҳои бевоситаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, махсусан таваҷҷӯҳи зиёди раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба соҳаи тандурустии пойтахти азизамон 10 адад нақлиёти ёрии таъҷилии тиббии тағмаи форд дастрас гардонда шуд, ки онҳо бо тамоми талаботҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошанд. мо кормандони соҳаи тандурустии пойтахти азиз аз дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ва дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ яъне шод ҳастем, миннатдорӣ баён менамоем ва ин моро вазифадор менамояд, ки барои дар оянда ҳангоми дар истифода додани ин нақлиётҳо сатҳу сифати хизматрасонии тиббиро ба аҳолӣ беҳтару хубтар гардонид. нақлиётҳои ёрии таъҷилии тиббӣ, ки ба беморхонаҳои шаҳри Душанбе ҳамчун кӯмак дастрас карда мешаванд, барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии аввалияи тиббӣ ба сокинони пойтахти мамлакат ва дигар эҳтиёҷмандон пешбинӣ шуда, кори табибонро ба маротиб осон мегардонад. муассисони фонди хайриявии Ситораи Файзбахш, ки ба муассисаҳои тандурустии шаҳри Душанбе нақлиёти ёрии таъҷилӣ туҳфа намуданд, изҳор доштанд, ки минбаъд низ дар пайравӣ ба иқдомҳои башардӯстонаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тадбирҳои хайру эҳсонкориро идома дода, дар пешрафти соҳаи тандурустӣ ва дастгирии ҳамаҷонибаи кормандони соҳа саҳми муносиб мегузоранд.